салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон боз як ремонти нави замонавӣ бо валик дӯстон баҳри шумоён. Ва ин хона дӯстони азиз ремонт кардагия як 3-4 сол пеш шпаклёвка задагия, эмулсия сафед задагияи тамом. Бародаро чӣ хеле ки дидаин шумо. ҳозир мо болои ҳамин гил мепартоем, гили номери 25 бо ранги сиёҳ мезанем дӯстон. Нигоҳ кунед, поёнаш плинтус задагия, болош плинтус задагӣ нестай. хонаҳои пешина, потолокҳои союзни дора. хулоси гап ҳамин ҳозир ремонт мекунем дӯстон барои шумо. ва дастгирро фаромӯш накунед дӯстони азиз. чанд қадар шумо дастгирӣ кунед, мо ҳам видеои нави дар нав пешкаши шумо мегардонем дӯстон. ва касоне ки меҳмонед дар канали мо ҳатман даромада обуна шен. ва касоне ки мехоҳед ҳам ремонт кунед, номерҳоро дар охири видео мемонам, метавонед занг бизанед. нашоти ремонт кардан нархи навош чақчақ мекунем дӯстон. ва касоне ки мехоҳед ҳам ремонт кунед ва айбдаш намебироед, метавонед занг бизанед, бо тарзи коркардшам мефаҳмонем дӯстон. ва аппарат гилҳои фурӯшӣ ҳам дорем дӯстони азиз. ин гилмон гили 25, касоне ки мехоҳанд ремонт кунанд ё ки гил харидорӣ кунанд, гила номериш 25 дӯстон. ранги сиёҳ қатъи назадестемаш. дар 3 литр эмулсия дӯстони азиз 6 дона колер дохтагием ва ним қитъи клепе. ва бисёриҳо савол метавонанд дар WhatsApp, имо, даже дар комментария мегӯянд ки чӣ ҳаст, яъне ҳамин наворода 6 дона колер мегӯ ё ки 6 та колер добавид кардагиам. бародаро, ман хонара расчётша мегирам, расчёти як хонара мегирам, ҳамон қадарда колер добавид мекунам. мақсад расчёти расходаш ҳамон расчёти як хонада. ман мегӯям ки чанд дона колер ё чанд қа клепе ва чанд қа эмулсия бидозен. ва бисёриҳо занг зада буданд, даже нависонда буданд ки мо дар 110 килога 2 колер 3 колер дохтем, баъзеҳош 5 колер дохтем мегӯянд. вақте бародаро як хонара гил партофтанӣ шидӣ, шарт нест сатили 10 килога эмулсия бигирӣ. сатилои ҳамин 2.5 килогаи 4 литра бигирем, бас як хонада зиёдтӣ мекунад. даже амура метавонед 2 свет қатъи тайёр кунед, як клепе ва добавид чӣ мекунед, 2 свет қатъи тайёр кунед, 2 хонада мерасона. худаш қариб 5.5-6 литр мешавад эмулсияш. 2 хонада озод мерасона. метавонед ҳам сатилои майда харидорӣ кунед, ҳамун дар 3 литр 6 колер добавид кунед ва баъдан гил партоен, ё ки кадом гиле маъқултона метавонед гил партоен, кадом свети қатъи дилхоҳ свет қатъи. ва дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш накунед, агар имкониятш бошад дар имо, WhatsApp ҳамин видеои моро поделиться кунед, бо беҳтарин мешавад. ва ина бародаро ремонти мо ҳозир гилзаниро тамом кардем. ва бисёриҳо савол метавонед ки ҳамин углҳо холӣ мемона, ира чӣ хел пир кардан дар кор. навораш ҳастед дар ҳамин канал, метавонед дар видеои пешина даромада ай тарзи угл пиркунӣ ва таҳ тори ҳамин вақте гил мепартоед мемона, ҳамин таҳ торшам тарзи пир кардан ва угли деволам пир кардан ҳамаш ҳаст. метавонед даромада тамошо кунед ва ба хитона ёд бигиред дӯстон, бифаҳмед секреташа ки чӣ хел мақсад углҳоро пир кардан дар кор. ва ина бародаро, ин буд ремонти мо. фикри хитона метавонед дар комментария бинависонед, фикрҳои шумо барои мо муҳима. ва баъдан бо як навори дига мекунам, тарзи угл пиркуниро иншоалло пешкаши шумо мегардонам дӯстон. ва дастгирро фаромӯш накунед, дар канали мо обуна шед ва аз секретҳои устугӣ бохабар бошед дӯстони азиз. ва иншоалло дар навори оянда бо беҳтарин ремонтҳоро пешкаши шумо мегардонем дӯстон. фақат дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои моро хеле муҳима. ва дар канали мо обуна шед, дар ёри рафиқотон видеои моро метавонед поделиться кунед, равон кунед дӯстон. ва касоне ки мехоҳед гил харидорӣ кунед, дар ҳамин номерҳои болои экран метавонед занг бизанед. нашоти нархи навои гилам чақчақ мекунем ва доставка ҳам дорем дӯстон. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбонтон бошад. паноҳтон ба худо дӯстони азиз, то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.